Салом, бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодиро бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон пай мегирем ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, 25 май. Билет арзон, вале камчин шуд. Талабгорони сафар ба Русия мегӯянд, билетҳои парвоз аз Тоҷикистон то 2 моҳи оянда фурӯхта шуданд. То июла нест, мегӯям. Москва нест, мегӯям, то июла. Бо даст доданду бо по медаванд. Тоҷиддин Пирзода, муассиси Тоҷиксодиротбонки барҳам хӯрда, исрор меварзад, муштариён давоми 6 моҳ то 1 сол пулҳои худро бозпас хоҳанд гирифт. Навобод аз навобод мешавад ва ё рӯзгори оилаҳое, ки хонаҳояшон дар ноҳияи Ҷумӣ аввали моҳи май зери хок монд. Шабда гарма, рӯзона салқинам. Бисёр ҷои хуб. Заминам ҷои соз дорад, ҷудо кардаям. Талаби мақомоти тоҷик дар бораи $500 муқаррар кардани билет ба Русия зоҳиран мушкили муҳоҷиронро кам накард. Сокинон мегӯянд, акнун пайдо намудани билет барои 2 моҳи оянда ба Русия мушкил шудааст. 4 рӯзи пеш Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон гуфта буд, ки ширкатҳои русӣ муваззаф шуданд аз рӯи нархномаи ягона билет бифурӯшанд. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдуллоҳ. То июла нест, мегӯям. Москва нест, мегӯям, то июла. Ин нуқтаҳои билетфурӯшӣ дар Душанбе дубора серодам шудааст. Хабари арзон шудани билет даҳҳо нафарро ба инҷо кашондааст, аммо пайдо кардани билет осон нест. Дар ҳамин моҳҳо мегӯям, билет нест, умуман нест. 25 июл ба билет. 25 июл. Билет бу нест. Не ки нархе ки дар телефонҳо ман мегӯям, ҳамин хеле мегӯям, нархи давлатиш 5900 чанд сомон, қариб 6000. Рӯзи 21 май Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ гуфт, ширкатҳои Уралски авиалини, Ямал ва Сибир розӣ шуданд, ки билетҳоро аз $500 зиёд намефурӯшанд. Баъди ин эълон дарҳои бештари нуқтаҳои билетфурӯшӣ дар маркази Душанбе бастанд ва пушти дарашон навиштанд, ки билет нест. Дар 2 нуқтаи билетфурӯшӣ, ки мо пурсидем, гуфтанд, ки то охири моҳи июл ба самти Русия, бахусус ба Москав, билет надоранд. Пурсем, мега 8000, 7000, ана охири июлда мега 5000 чанд. Бо амурам то охири июлда гуфтесем. Билет мега то 15. Агар дина гуфтан, ки ресора бисёр сар додам. Омадем, на нест. Дар нуқтаҳои билетфурӯшии фурудгоҳи Душанбе гуфтанд, нархи як билет ба Русия қариб 6000 сомонӣ аст, аммо онҳо низ то 2 моҳи наздик ба Москав чипта надоранд. Мардум барои ҳамин саргардон шудаанд. Нархи билету парвоз ба Русия дар 2 моҳи ахир яке аз масъалаҳои доғ дар Тоҷикистон шудааст, чун баъди бардоштани маҳдудиятҳои пандемияи COVID-19 ва боз шудани роҳҳо ҳазорон шаҳрванди Тоҷикистон барои кор ба самти Русия мешитобанд. Ҳоло мегӯянд, намедонистанд, ки боз шудани роҳҳо ин гуна саргардониҳоро ҳам дар пай доштааст. Аз бозхонди муҷаввиз ва қатъи кори 2 бонки якзамон бузурги Тоҷикистон, Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк, 4 рӯз сипарӣ шуд. Аммо ҳанӯз мақомот дар бораи чӣ гунагии бозгардони амонати мардум, шарту шароит ва муҳлати он чизе нагуфтанд. Аз ин рӯ аксари амонатдорони ин 2 бонк нигарон мебошанд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Хуб, кори ин 2 бонк қатъ гардид, баъдан чӣ хоҳад шуд ва амонати мардум чӣ гуна бозпас дода мешавад? Шаҳло, баъди бозхонди муҷаввиз ва ё парвонаи кори ин 2 бонк, ҷараёни барҳамдиҳӣ ва ё ба истилоҳи мардумӣ банкротшавӣ ва тақсиму таракаи амволи бонк шурӯъ мешавад. Барои анҷоми ин кор бо қарори додгоҳ тақрибан пас аз 1 ҳафтаи дигар мудири барҳамдиҳанда таъин хоҳад шуд. Ибтидо то 30 000 сомонӣ пули амонатгузорон аз фонди суғуртаи амонатҳо якбора пардохт мешавад. Агар пули амонатмондаи нафаре аз ин зиёд бошад, маблағи боқиро аз ҳисоби маблағҳои бонк ва фурӯши амволи он бояд пардозанд. Масъулияти фурӯши амволи бонк ва бозгардони амонати мардум, пулҳои муассисон ва дигар ҷонибҳо бар дӯши мудири барҳамдиҳанда хоҳад буд. Абдулло, дар Тоҷикистон мо шоҳиди таҷрибаи талхе шудем, ки амонатгузорони Тоҷпромбонк, масалан, ки низ 4 соли пеш банкрот шуда буд, ҳанӯз наметавонанд пулҳои худро бигиранд, зеро амволи бонк пурра фурӯхта нашудааст. Оё ин бор ҳам чунин хоҳад шуд ё не? Шаҳло, айни ин суолро ман аз Тоҷиддин Пирзода, муассис ва яке аз саҳмдорони асосии Тоҷиксодиротбонк пурсидам. Ӯ гуфт, захираҳои молӣ ва амволи бонк кофӣ аст ва ҷараёни барҳамдиҳӣ набояд тӯл кашад. Ба қавли ӯ, давоми 6 моҳ то 1 сол мардум пулҳои худро аз ин бонк бозпас хоҳанд гирифт. Ҳам маблағ ҳаст, баъзе маблағҳо ки то мана 30 000 сомониро аз якбора мегиранд, ина метиҳанд дар навбати аввал аз ҳисоби захираҳои мо ин нагиранд. Ҳамагӣ 1200 амонатгузор мемонад. Портфели қарзии мо бо назардошти фоиздор таги 1,5-2 миллиард сомонӣ аст. Боварӣ комил дорам, ки мисли банкҳои пешина 4 солу 3 сол намекашад. Шояд ки дар 6 моҳ 1 сол мардум маблағша гирад. Масъулони Агроинвестбонк ҳам мегӯянд, бино ва амволи бонк барои бозгардонидани пули мардум кофӣ аст, аммо муҳлат аз сифати кори мудири барҳамдиҳанда вобаста аст, ки то чӣ ҳад зуд бо сифат ва одилона амволи бонки касодшударо фурӯхта пули мардумро медиҳад. Абдулло, инҷо суол пеш меояд, ки сабаби касод ва ё банкрот шудани ин ду бонки азим чӣ буд? Сабабҳо зиёданд, Шаҳло, аммо созмонҳои байналмилалӣ ва иқтисоддонҳои мустақил дар гузоришҳои худ ошнобозӣ, фармонфармоӣ аз берун ба кори бонк, мудирияти нодуруст ва бепарвоии бонки миллӣ нисбат ба фаъолияти бонкҳоро аз сабабҳои асосӣ медонанд. Аммо Тоҷиддин Пирзода дар суҳбат бо Радиои Озодӣ як сабаби дигарро ҳам номбар кард. Соли 2015 як гурӯҳи одамон, ба қавли ӯ ғараздор, дар бораи бад шудани аҳволи молиявии Тоҷиксодиротбонк овозаи бардурӯғ паҳн карданд ва амонатгузорон якбора ба бозхонди амонатҳои худ пардохтанду бонк дучори мушкил шудааст. Ба таъкиди Пирзода, агар якбора беш аз 30% амонатгузорон пули худро аз бонк бозпас гиранд, ҳеҷ бонки азиме ҳам ба ин ҳолат тоб оварда наметавонад. Фаҳмо, сипос, Абдулло. Албатта, умедворем, муштариёни сарсон билохира имкони бозпас гирифтани амонатҳояшонро пайдо мекунанд. Ба ҳар сурат, вақт нишон хоҳад дод. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Қирғизистон тарҳи қонунеро ба баррасӣ гузоштанд, ки мухолифонаш мегӯянд, мумкин аст омилҳои муноқишаву низоъ дар марз бо Тоҷикистонро зиёд кунад. Муаллифони лоиҳа пешниҳод карданд, ба гурӯҳе аз мардум дар деҳоти марзӣ аслиҳа дода шавад, то дар посбонии сарҳади Тоҷикистон ва дигар ҳамсоягони Қирғизистон ба онҳо кӯмак кунанд. Дар бораи ин тарҳ қабл аз барнома суҳбате доштем бо ҳамкорамон дар Бишкек Хурсанд Хуррамов ва нахуст аз ӯ дар бораи ҷузъиёти қонун пурсидем. Дар Қирғизистон тарҳи ислоҳшудаи қонун дар бораи ваколатдорони марзбононро ба баррасии ҷомеа гузоштанд, ки соли 2015 қабул шудааст. Бар асоси ин қонун, ваколатдорони нерӯҳои марзбонӣ қаблан ба посбонони сарҳад аз назари таъмини иттилоъ кӯмак мекарданд. Ҳоло муаллифони тарҳ пешниҳод доранд, ки ба ин афрод ҳуқуқи изофӣ дода шавад, то онҳо пас аз тамрини махсус бо худ аслиҳа бигиранд. Ба ақидаи муаллифони тарҳ, ин қонун кӯмак мекунад аз дастдарозӣ ба тамомияти арзии ҷумҳурӣ пешгирӣ шавад. Ба қавли онҳо, мардуми минтақаи марзӣ маҳалли зисти худро хуб медонанд ва метавонанд ба марзбонон дар посбонии сарҳад кӯмак расонанд. Мухолифони қонун баръакс метарсанд, мусаллаҳ кардани мардуми оддӣ метавонад паёмадҳои фалокатбор дошта бошад. Ҳоло гуфтан мушкил аст, ки тарҳи нави қонун қабул мешавад ё не ва чӣ таъсире ба навоҳии назди марзӣ мегузорад. Суоли дигар аз ҳамкори мо дар Бишкек ин буд, ки то куҷо муноқиша дар марз дар ҷомеа ва матбуоти Қирғизистон баҳсу баррасӣ мешавад. Мисли пеш гуфтугӯ дар ин бора зиёд аст ё камтар шудааст? Рӯзҳои ахир мавзӯи низоъ дар марз ба тадриҷ мавзӯи дуюм дараҷа мешавад. Дар матбуот бештар масъалаи миллӣ кардани кони тиллои Кумторро баррасӣ мекунанд, ки ташаббускораш ҳукумат аст. Тарафдорону мухолифони ин кор зиёданд. Масъалаи муноқиша дар марз ғайримустақим ҳангоми гузориш дар бораи осебдидагони низои ахир баррасӣ мешавад ва аз ҷумла ташаббуси тақсими аслиҳа ба мардуми ноҳияҳои назди марзӣ. Воқеан дирӯз ҳукумати Қирғизистон қароре қабул кард, ки бар асоси он рафту омад, ҳузуру ҳаракати шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламрави кишвар манъ шуд. Аз ин маҳдудиятҳо ба кормандони намояндагиҳои дипломатии Тоҷикистону Қирғизистон ва аъзои оилаи онҳо истисно ҳастанд. Ҳаракати кормандони муассисаҳои байналмилалӣ бо мувофиқати мақомоти ду тараф мумкин аст. Ташаккур аз ҳамкорам Хурсанд Хурамов, ки аз Бишкек суҳбат мекард. Ёдовар мешавам, дар муноқишаи охири моҳи апрел дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон тақрибан 50 нафар аз ду тараф кушта ва 300 нафар захмӣ шуданд. Ҷанг ҳам барои як маркази тақсими об сар зад, ки дар минтақаи баҳсбарангези марзӣ ҷойгир шавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Барномаро идома медиҳам. Дар ноҳияи Ҷомии вилояти Хатлон, ки фалокати табиӣ садҳо нафарро бехонумон кард, бунёди манзил барои осебдидагон идома дорад. Мақомот гуфтанд, мумкин аст мардуми муҳтоҷи деҳаи Дӯстӣ то нимаҳои тобистон соҳиби хона шаванд, вале то он замон бояд ночор бо кӯдакон дар хайма зиндагӣ кунанд. Ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время ба ноҳияи Ҷомӣ рафта буданд ва гузориши онҳоро дар тақдими Муъмин Аҳмадӣ тамошо мекунем. Шер Олимов, сокини ноҳияи Ҷомӣ, бо ҳамсару фарзандон ва наберагонаш дар хайма ва дар порчаи замине зиндагӣ мекунад, ки мақомот ба онҳо додаанд. Хонаашон аввали моҳи май зери хок монд. Ба оилаи Олимовҳо асбоби рӯзгор ҳам додаанд ва ҳар рӯз барои пухтупаз маводи хӯрока ва ҳезум мегиранд. Мардони хонавода бо кӯмаки ихтиёриёне, ки ҳукумат фиристодааст, тамоми рӯз ба сохтмони хона машғуланд. Бо вуҷуди шароити хоксоронаи зиндагӣ, Шер Олимов аз мақомот сипосгузор аст. Хай худум дар берун хоб мерам, фарзандон ҳамаш дар берун хоб меранд. Соза гармай, шабда гармай, рӯзона салқинай. Бисёр ҷои хубай. Хай заминам ҷои соз додагиам, ҷудо кардагиам. Ба ҳар яке аз 20 оилае, ки бехонаву дар монданд, 10 сотихи замин барои хонасозӣ доданд ва барои бунёди як хонаи чорутоқӣ маҳсулоти сохтмонӣ тақсим карданд. Барои ҳар оила новобаста аз теъдоди аъзо чунин хона месозанд, вале бояд то нимаи моҳи июл мунтазир бошанд. Мардум мегӯянд, аз хурду хӯрок камӣ надоранд. Орзуқ пухтостиян, нуни танук пухтостиян барои мо обеда. Ҳама вақт мо гурусна нестем. Се маҳал авқот метиҳанд, мехӯрем, ҷои хоб ҳаст. Мақомоти маҳаллӣ мардуми бехонаро дар ягон муассиса ё сарпаноҳи мувофиқтаре ҷо надоданд ва мегӯянд, ки то ҳадде тавонистанд ба онҳо дастёрӣ дароз карданд. Хӯроки гарм се вақт, тамоми пӯшокҳои лозима, масолеҳои сохтмонӣ, ҳатто барои истифода бурдани хӯрок, газ, дег ва тандро ройгон тӯҳфа дода шуданд. Сел ва лағжиши хок бештар аз 100 гектар замини киштро дар маҳаллаи Навободи Ҷомӣ вайрон кард. 15 хона аз байн рафт. Азбаски замин оҳиста мелағжид, мардумро сари вақт ва беосеб ба ҷои амну дур аз фалокат кӯч доданд. Бонки ҷаҳонӣ мегӯяд, аз соли 1992 то кунун ин фалокатҳо ба иқтисоди Тоҷикистон ба арзиши бештар аз 2 миллиард доллар зиён расонидаанд. Ва мақомоти вилояти Бадахшони Афғонистон мегӯянд, ки дар моҳҳои ахир шумори аз ҷангҷӯёни хориҷӣ аз вилоятҳои Фориёб ва Нангарҳор ба Бадахшон ворид шуданд. Аз ин қабл мақомоти афғон аз ҳузури ҷангҷӯёни хориҷӣ дар минтақаҳои марзӣ бо Тоҷикистон хабар дода буданд. Муҳаммад Закариё Савдо, раиси вилояти Бадахшон, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин ҷангҷӯён аз роҳҳои гуногун, аз ҷумла аз масир ва роҳҳои умумӣ ба ин вилоят омаданд ва дар ноҳияҳои Вардуҷ, Ҷурм ва Роғисон ҷобаҷо шуданд. Барномаи Ахбори Озодиро инҷо ба поён мебарам. Ташаккур аз ҳар яки шумо аз он ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Ёдатон наравад, ки фардо шуморо бо хабарҳои нав дар ҳамин ҷо мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдорад.